ما خدا گفته خودش برآمد بای наздикони духтари ноболиғ ки бо бераҳмии хос дар шаҳри Турсунзода 65 километрии Душанбе кушта шудааст аз мақомот талаби ҷазои сазовори қотилонро доранд. фоҷиае ки рӯзи 2 феврал рух додааст танҳо бо гузашти 2 ҳафта расонаӣ шуд. тафтиши пешакӣ ошкор кардааст ки навраси 16-солаи дар шароити мармуз аз ҷониби эҳтимолан ҳамсинфонаш таҷовуз, кушта ва баъдан ҷасадаш оташ зада шудааст. ҳодисаи қатли бераҳмонаи наврасе аз дасти ҳамсолонаш мавриди нигаронии додситони кулли Тоҷикистон шуд ки ин қазияро аз минбари иҷлосияи маҷлиси миллӣ ҳам матраҳ кард. бар асоси тафтиши пешакӣ як духтари 16-сола аз шаҳри Турсунзода воқеъ дар 65 километрии ғарби Душанбе нахуст мавриди таҷовузи ҷинсии 2 писари ҳамсинфаш қарор гирифт ва баъдан ӯро бо зарби 12 захми корд ба қатл расонида ҷасадашро оташ заданд. ин ҳодиса эҳтимолан шоми 2 феврал рух додааст. ба назар мерасад ки ҳодиса ба он хотир каме печида шудааст ки замони пайдо шудани ҷасади духтар мақомоти тафтишотӣ ба наздиконаш гуфтанд ки духтарак худкушӣ кардааст. ҷасади сӯхтаи ин духтар ки бо далели ноболиғ будан танҳо аз ӯ МИ ном бурда мешавад, баъди 2 рӯзи нопадидшавиаш яъне рӯзи 4 феврали соли равон дар ҳудуди ҷамоати сешанбеи шаҳри Турсунзода 9 километр дуртар аз маҳалли зисташ дар замини киште пайдо шудааст. рӯзи 2 феврал ба нақли бобои духтарак набирааш барои дидорбинии ӯву бибиаш аз хонаи волидонаш ба ин ҷо омад. Низомиддин Исомиддинов бобои ин духтар рӯзи 17 феврал ба радиои Озодӣ гуфт шаби 2 феврал нисфи шаб буд ки духтарак барои 5 дақиқа аз хона хориҷ шуда бо ҳамин нопадид шуд. Низомиддин Исомиддинов гуфт пайшанбе гузашт, ҷумма гузашт, шанбеам соати 14 мераса гуфтааст ки ҳамин ёфтем мурдаша ёфтем. баъд писар усур нарафтааст, ман баниса барафтааст. ани клиника ба рафтааст, хабар шудааст. ман омадам баъди 1 соат овардааст ҳамин духтара. мераса гуфтааст гӯр кунед монед. ман тамом шудам да ин хеле духтарам набуд. Исомиддинов гуфт вақти онҳо ба хулосаи расмии тафтишоти маҳаллӣ дар бораи худкушӣ кардани набераашон бовар накарданд, ба додситони кул муроҷиат карданд. ӯ гуфт ҳамин одама омадааст, ҳамин гӯра кандааст, мебинем ки ҳамин алов назадагию баъди кушӣ алов задагӣ. ҳамин 12 та кор задагӣ. танҳо пас аз дубора кандани гӯр ва дақиқ кардани сабаби марг 2 тан аз гумонбарон дар марги ӯ боздошт шуданд. вале мақомоти шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Турсунзода ва додситонии ноҳия мегӯянд ба хотири халал ворид нашудан ба идомаи тафтишот аз шарҳи расмии ин ҳодиса худдорӣ мекунанд. омӯзгорони мактаби деҳаи Свердлов дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфтанд ки ин духтар то синфи 9 дар мактаб хонда баъдан тарки таҳсил кардааст ва аз моҳи сентябри соли 2016 ба мактаб намерафт. бобои ӯ гуфт ба хотири касбомӯзӣ набираашро аз мактаб гирифта мехостанд ба омӯзиши дарсдӯзӣ ҷалб кунанд. зоҳиран зиндагии ин хонавода миёнаҳол буда эҳсос намешуд ки мушкили иқтисодӣ домангири онҳо бошад. дар ҳоле ки савол ва пурсишҳои ин қазия хеле зиёданд ва мақомоти додситонии кул тафтишотро пеш мебаранд, сокинони шаҳри Турсунзода нороҳативу нигаронии худро аз фоҷиаи хонаводаи Низомиддин Исомиддинов пинҳон намекунанд. талоши суҳбатҳои хабарнигорони радиои Озодӣ бо масъулини риштаи маориф ҷамоати сешанбе ҳамсояву шиносҳои хонавода ошкор кард ки ҳама аз ин ҳодиса хеле ғамгину афсурда шуданд ва аз вуқӯи чунин як ҳодисаи нангин шарму таконзада шуданд. Умарҷони Эмомалӣ сухангӯи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфт ин 2 хонандаи мактаб боздошт ва аз тарафи додситонӣ алайҳи онҳо бар асоси моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парванда боз шудааст. дар моҳҳои ахир мақомоти баландпояи Тоҷикистон аз афзоиши ҳодисаҳои хушунатомез дар миёни насли наврас шадидан изҳори нигаронӣ мекунанд. моҳи январ дар натиҷаи як задухурди гурӯҳии ҷавонон дар шаҳри Душанбе 2 ноболиғи аз дасти ҳамдигар кушта шуданд. дар мулоқот бо фаъолони шаҳри Душанбе рӯзи 15 феврал президент Эмомалӣ Раҳмон ҳам ба ҷинояткорӣ, беҳудагарӣ ва хушунати ноболиғон муроҷиат кард ва гуфт дар 5 соли ахир қариб 14 000 ноболиғ ба ҳангоми оварагардӣ дар хиёбонҳо ошкор шуданд. инчунин ӯ аз ҷиноят содир кардани беш аз 120 ноболиғи сокини Душанбе ва манотиқи дигари кишвар изҳори нигаронӣ кард ки аз миёни онҳо 98 нафарашон дар ҳеҷ ҷо таҳсил намекарданд. ӯ аз мақомоти зидахл интиқод кард ки назорати насли наврас ва мактабҳоро фаромӯш карданд. аз рӯи
қонунҳои тоҷикистон таҳсили атфоли синни мактабӣ ҳатмӣ буда, барои адами таъмини ҳузури фарзандон дар мактабҳо волидон аз рӯи қонуни масъулияти падару модар назорат ва муҷозот мешаванд. вале бо ин вуҷуд мақомот ҳар сол аз даҳҳо ҳодисаи ба ҷавобгарӣ кашида шудани падару модарҳо хабар медиҳанд.